барномаи чашмаи умед бо Саидмурод Давлатов ҳар рӯзи шанбе дар шабакаҳои Дифилм. ассалому алайкум ҳамватанони азизу гиромӣ, шахсоне ки барномаи чашмаи умедро тамошо доред, марҳамат намоед ба барномаи чашмаи умед. хеле миннат дорам ки шумо аз ин барнома барои худатон як чизҳои хуб гирифта истодед. ман хеле хурсандам, чубаки барномаи чашмаи умед барои халқи мо як дору ҳаст, як чизи асосӣ ҳаст дар ҳамин рӯз барои дигар кардани шуурнокии халқи мо, дигар кардани пешравии халқи оммавӣ, массави народ, халқи омма фикронаша дигар кардан, як нақшаи ҳаётӣ сохтан, оянда сохтан. барномаи чашмаи умед ба ҳамаи мани шумо ёрдам мекунад. ман орзу дорам ки ҳамаи халқи мо як халқи пешрафта шавад, халқи тараққӣ карда шавад, як халқи фаҳмишаш дигар шавад, ки аз ин ҳозир дунё нигоҳ кунед, одамо технология сохта, космос ба буромада истоданд, тамоми соҳа ба технология истифода бурда эффективността зиёд карда истоданд. эффективност гуфта чиза мегӯем, дараҷаи натиҷаи корашона зиёд карда истоданд. аммо бошем ҳозирам халат пӯшида гардам ё тоқӣ пӯшида гардам, гуфта гап зада гаштем. барои ҳамақа мо коре карданамо даркор аст ки ҳаракат карда аз тамоми мана ин чизҳо камтар дур шуда, аз ин фикрҳои хом дур шуда, аз якдигар ғайбати якдигар дур шуда, аста ба миллатмо, ба ватанамо хизмат кардан ёд гирем. дар ин барнома дар бораи чӣ гап задани ҳастам? ман ҳозир дар соҳили баҳри Актао ҳастам, Каспийски море, баҳри Каспий. ҳозир дар соҳили баҳри Каспий ҳастам, шаҳри Актао. дута чиза шумо нишон медиҳам, мана нигоҳ кунед. мана ҳамин ҷарроҳо, мана ҳамино ҷарранд, ҷои ҳамворам нестанд. мана ҳамин ҷарроя обод карда, аста ҳамин мардум барои пешиход рафта омадану барои мардуми туризм ба меомадагӣ мардум ба як шароит сохтан, дарҷа ҳамин корро карда истоданд. ҳамин ҷо як ҷои вайрона буд. ман медонам ки ҳамин ҷо як ҷои вайрона буд. чандин сол аст ки ман мебиём меравам дар ҳамин шаҳрҳо, ҷоҳое ки ҳамин вайрона буданд, ҳамин соҳили баҳр аста ҳамин мардум обод карданд. аста обод кардан, ватан сохта истоданд. ки ино ҳам бисёри ҳамин чизҳо набуд. ман ҳамин ҷоя ман мебинам, ҳавасам мебиёд. ман ин поёна нигоҳ кунед, покажи там внизу. ҳамин чизҳо мебинам, ҳавасам мебиёд, чунки ҳамин ҷоҳо ба ҳеҷ набуд. ман истатар биё. Подойди сюда, подойди, сними сюда. Отсюда сними, так, вот так, всё сними. Вот. Покажи весь берег. Верни сюда. ҳамин ҷоҳо ягон чиз ободӣ надошт, ягон чӣ набуд. ман хотирам баст ки як валангор, як ҷои вайронӣ ҳамин чизҳо буд. ҳамин чизҳо мардум аста обод карда, зебо карда рафта истанд, чунки ватан сохта истоданд. мо ҳамин хел карданамо даркор аст. ман барои чиза нишон доданам шумо ба ояндаи иқтисодиёти Тоҷикистон якчандта направление ба ҳаст. бана шумо бояд ки тестатар ин кора сар кунем. яке аз ҳамин соҳаи беҳтарине ки дар ояндаи иқтисодиёти мо сахт таъсираш мерасад, ин соҳаи кишоварзӣ аст. соҳаи кишоварзӣ, туризм, энергетика, бо якчанди дигарош аст. ба ман дига дар барномаҳома бо гап задан мегирам. неки ҳозир мехоҳам ки дастбораи соҳаи кишоварзӣ нақл кунам ба шумо. соҳаи кишоварзӣ яке аз соҳаи асосие ҳаст ки халқи мо тез ба пеш бурдан метавонад, чунки халқи мо аз замин ба кор кардан ёд додан осонтар аст нисбати дигар корҳо. баъд якашин дуюмаш ин ки заминои мо ҳастанд, ҳамон замина самаранок истифода бурдана мо бояд ки халқи мо ёд гирад. неки деҳқоне ки имрӯз ҳамин замина истифода карда истодааст, ҳозирам ҳамон ба шакли кӯҳна истифода бурда истодааст. деҳқоне ки имрӯз ҳамин замина истифода бурда истодааст, ҳозирам меҳнати сахт карда, неки аз сабабе ки технология намедонад ё шароит надорад ки технология харад, барои ҳамон методҳои кӯҳна қатъи кор кардананд. худатон нигоҳ кунед, дар хонатон ҳозир абое ки хонатон баст, абои кӯҳна нест.
агар шумо бинед либосе ки шумо мепӯшед либоси пешӣ нест, либоси кӯҳна нест, либоси солҳои 70-80 намепӯшед ки шумо хонатон бинед, ремонти хонатон, кӯча буромада бинед мошиное ки дар кӯча ҳастанд, мошинои солҳои 70-80 нестанд ки охир дар кӯча. Ҳамин чизҳо дигар шудагӣ аст. Ана халқи мо ҳам дигар шудаш дар кор, халқи мо ҳам фаҳмишаш дигар шудаш дар кор, ҳамон деҳқон ҳам методи кореш, ҳамон стили кореш дигар шудаш дар кор ки натиҷаи самаранок ба даст биёрад. як соҳаи асосие ки дар ҳамин оянда халқи мо беҳад хуб аст, ин соҳаи кишоварзӣ аст. ман аввал якчанда проблемаҳои соҳаи кишоварзия гуфта мегузарам, баъд гуфта мегузарам чӣ кор кардани мо дар кор аст ки ин ҳаллаша ёбад. хуб, якум проблеме ки ман дида истодем дар соҳаи кишоварзии мо ин чи аст? Проблема заминҳо кам тақсим карда додагӣ ҳастем, аз сабабе ки солҳои ҳамон 90 мушкилиҳо буду, ҳамон муддат ба ҳамин модел бояд ки мешуд, бояд ки ҳамон муддат ба бояд ҳамин хел мекардем ки тақсим карда медоданд ки халқ худаш кор карда зиндагиша бинад. дар ҳамон муддат ин беҳад зарур буд. мо замина тақсим кардагӣ додагӣ ҳастем, заминҳо майда мардум ба, не ки аз сабабе ки замин майда ба дасти мардум ҳаст, мардум ана ҳаҷм додан наметавад, абъём додан наметавад. мисол ҳар як кас камак 200 кило, 300 кило, 1 тонн, 500 кило, 2 тонн, 3 тонн ҳар хел бор истеҳсол карда метавад. мисол як кас метавонад пиёз мекунад, як кас чеснок мекунад, як кас дига бо картошка мекунад, як кас дига мош мекорад, як кас дига мумкин авиос мекорад, як кас дига ҷав мекорад, як кас пахта мекорад. замин кам ҳаҷм нест. аз сабабе ки ҳаҷм нест, бозори беруния сохта нашуда истодааст. ман дар муддати 2 сол аст ки ҳаракат кардаистам ки экспорта созам дар Тоҷикистон, не ки аз сабабе ки ҳаҷм нест, сохта нашуда истодааст. ҳаҷми мо аз соҳаи кишоварзӣ, маҳсулотҳои кишоварзӣ ба ҳамагӣ сета чӣ ба ҳаҷм аст. ҳозир мана пиёз ба камтар ҳаҷм ҳаст, ҳаҷми кори мисол абъём дода метавонем. ангур ба ангур ҳаминам аз сабабе ки 1000 гектар барин ҳамин боғи ангур дар ҳамин ҳисору регар ки ҳаст, ҳамон ҳисоб камтар ҳаҷм ҳаст ангур ба, чунки ки ҳамаш ҳамон минтақа ҳамин чиза фаҳмид, ҳамон чиза зиёд карда рафта истодааст. ҳамин чи барои ману шумо як намуна аст. бояд ки мо ҳамина тамоми минтақаҳо ба минтақаҳои Тоҷикистон бояд ки ҳамаш ба мо ин чиза зиёд карда рафтан гирем. мисол кадом минтақае ки чӣ бисёр мешавад, ҳава бояд мо зиёд карда рафтан гирем. 1000 гектар барои мана мисол ҳамин ангури кардагӣ дар ҳамин ҳисору регар хеле мо ба як намунаи хуб аст. мо бояд ки ҳаҷм созем. пиёз ҳаст ҳаҷм камтар, ангур ҳаст ҳаҷм камтар мана ин солҳои охир ба лимон пайдо шуда истодааст. ҳамин амиқа бисёр нест, камутам пайдо шуда истод. ба пештартар бо пахта медорем. пахта як ҳаҷми асосие ки Тоҷикистон мебуд, ин пахта буд, як соҳаи асосие ва табак буд дар кӯҳисторо, дар кӯҳистоно, дар қишлоқҳо табак буд. ман гум мекунам ки мо бояд ки халқи мо барое ки бозори экспорта содирота созем, ҳаҷма сохтана мо дар кор. барое ки ҳаҷма созем, бояд ки бисёри мо якҷоя кор кардана ёд гирифтана мо дар кор. ба ҳамин мақсаде ки мисол бозори беруния созем, ман ассотсиатсияи истеҳсолии молҳои Тоҷикистона сохтам. мо мехоҳем ки ассотсиатсияи мо ба шумо қаттӣ мо ҳамкорӣ кунем. мо мехоҳем ки тамоми деҳқоное ки дар Тоҷикистон ҳаст, мо якҷоя шуда ҳамкорӣ кунем. вақте ки мо якҷоя шуда ҳамкорӣ карда мегирем, тамоми деҳқоно қаттӣ мо ҳамин проблема ҳал карда метавонем. якум проблеме ки ҳаст, содирота сохтан дар кор. аз содирот сохтан нашудааст, аҷабе ки ҳаҷм нест. ҳаҷм ки нест, шумо сохтан наметавонед содирота. дуюм проблемае ки ҳаст, мисол замин тақсим шудагӣ, об тақсим шудагӣ не, аввали канал ба об мерасад, аввали канало ба оба мегиранд, бисёртар мегиранд, охирои канал ба об намеравад. барои ҳамина автоматизировать карда аз рӯи сотиқи замину, аз рӯи гектари замин соаташ ба турӣ карда додан дар кор. ҳамин яъне ки технология қаттӣ кардан дар кор ки мана ин шиносбозию, амакибозию, тағоибозӣ гум шавад. ин чиза кардан дар кор. сеюм чизе ки ҳаст, деҳқони мо ҳамаш агроном нест. бисёраш мисол 184 000 хоҷагии деҳқонӣ аст дар Тоҷикистон. ҳамин агроном нест. як кас мисол муаллим аст, як кас инженер аст, як кас духтур аст, не ки замин гирифтагӣ асту хоҷагии деҳқонӣ карда истода. ҳамино мисол агроном неста. ҳамин сабабам як мушкилӣ дорем мо. барои ҳамин қадар мо дар рамкаи ҳамин ассотсиатсияе ки сохтагӣ ҳастем, ассотсиатсия сохтем. мо ҳозир чӣ сохтем? барое ки ҳамин содироти молҳои
кишоварзия ба берун буровардана роҳаша тестатар зиёд карда созем гуфта мо ҳозир логистический центр сохта истодем дар Душанбе бо дастгирӣ ҳазорон бор шукр ки ҳукумат мо дастгирӣ кард замин ҷудо карда дод наростагам ман хеле миннатдорам ин чи ба бисёр документош карда истодем камтари дигаш мон иншоаллоҳ мо ҳозир дал нимамин проектҳоя карда истодем проектҳо тамом шуд логистический центр ман тамом карда месозам ин худо хоҳад оптовый расвидӣ центре ки ман сохтам логистик центра тамоми деҳқону тамоми ҳамин кишоварз кор мекарда қатъи мо ҳамкорӣ кардан ба уже як шароит дорад дуюм дар ҳамин қабати логистикий центр мо вай сохта истодем ана ассотсиатсияи мо сохтем ассотсиатсияи истеҳсолии молҳои тоҷикистон молҳои кишоварзии тоҷикистон ин ассотсиатсия ба шумо дохил шед агар ки шумо хоҳед ки ҳамин деҳқони хуб шаведу ҳосили хуб гиреду мисол ҳамин як сотиқ заминатон ё як гектар заминатон 3 баробар 4 баробар ҳосил мегирифтагӣ бошед шумо қатъи мо ҳамкорӣ карданатон дар кор ана ассотсиатсияи молҳои истеҳсолии тоҷикистон мо ҳамина чӣ кор кардани ҳастем тамоми деҳқонба дар ҳамин рамкаи ассотсиатсия мо инноватсионный аграрный научный центр сохтагӣ ҳамуна ҳозир мо карда истодем аз тамоми дунё инноватсионный аграрный научный центр ин чӣ гуфтаи гап тамоми технологияи наве ки дар дунё ҳаст мо ҳамин чиза оварда дар ҳамин лабораторияи худамо ҳамин чиза мо таҷриба гурзонда тамоми намудҳое ки мисол помидор астме себ астме ангур астме анор астме тамоми чизе ки дар дунё буромадагӣ ҳаст мо ҳамин чизро оварда худо хоҳад дар тоҷикистон дар ҳамин лабораторияи худамо таҷриба гурзонда фаҳмида мебарем кадомаш акклиматизация мегурзонем то есть кадомаш мутобиқ мешавад дар ҳамин климати мо кадомаш дар ҳамин боду ҳавои мо ҳосили беҳтар метаҳаду хубтар метаҳад ҳамона гирифта мо чӣ кор мекунем ҳамона гирифта деҳқон ба ёд метиҳем мо дар ҳамин худо хоҳад дар рамкаи ҳамин орсе ки карда истодем аввалу охир худо иншоаллоҳ бо ярдами худованд дар ҳамин моҳи шарифи рамазон парвардигор ёрдам кунад ки ба ҳамин ниятҳо мо равем ҳамин кора мо карда истодем ба нияте ки халқи оддӣ ба дастгирӣ шад халқи деҳқон пулдор шад халқи деҳқон меҳнаташ беройгон наравад асад меҳнатошон беройгон рафта истодааст ҳисобе ки бечора бисёраш ҳамун соҳа ба илм нарасида истод чӣ гум профессионализм нарасида истодааст барои ҳама қадар ба ҳамин ниятҳо ин кора карда истодем иншоаллоҳ ана ҳамон научный центри мо чӣ кор мекунад научный инноватсионный научный аграрный центри мо чӣ кор мекунад аз тамоми дунё оварда ҳамин мутобиқ мекунад вай мо ба чӣ гум мутобиқ мекунад климати мо ба ҳамон гӯям меваю сабзавотое ки дар ҳақиқат ҳосили баланд диҳад аин ҳисоб мо чӣ кор мекунем аин ҳисоб вақте ки мо деҳқонба ҳамон намудҳое метиҳем мегӯем ки мана ҳамин ту ҳамин намуда шинон вақте ки шумо қатъи ассотсиатсия мо ба бошед қатъи мо ҳамкорӣ кунед шумо ба мо ёд метиҳем як чента чиза якум чизе ки мо дастгирӣ мекунем деҳқона мо мегӯем ту мана ҳамин сорта шинон мана ҳамин намуда шинон не ки ҳамин қадар ҳаҷм ба шинон мисол аз 183 000 бошад мумкин 10 000 ҳамин қатъи мо агар ҳамкорам ки кунад ки мо мегӯем ту 1000 гектар ба ки мо дидем ки уже шинондем ҳамин хел нахут астме ҳамин хел фасол астме ҳамин хел мисол помидор астме чи уже медонем аин зиёд нашинон чӣ ки аин зиёда шумо фурӯхта наметавонем бозори беруна буроварда наметавонем ана мо ҳамун тухма метиҳем ҳамун тухм мо дугфтагия шинонад баъд ҳамун деҳқонба мо агрономои худомо метиҳем аз научный центри худамо агрономои худомо меистад агрономои худомо уже боли профессионал аст ҳамон хока меомӯзад оба меомӯзад яраша боду ҳава меомӯзад ҳамон чизе ки ҳамун ҷоя мутобиқ меёд ҳамон район ба ҳамон мисол тарафи хатлон бошад тарафи суғд бошад тарафи ғарм бошад тарафи куҷо бошад ҳамон климати вай ба чӣ туре мебиёд ҳамон чиза мо мешинонем ҳамон чиза падор мекунад агрономи мо ҳамин чиза шинон ҳамин қадар худо хоҳад ту ҳосил гирифта метоӣ ҳамин хел чӣ кардан ин дуюм чизе ки мо мекунем то есть профессионала метиҳем сеюми чи технология ба баъзе технология метиҳем удобрениҳои чизҳои хуба мехоҳем ки борем тиҳем технология метиҳем технология беҳад чизи бақувваттарин аст технология кор кардан дар кора баъд инноватсия технология ҳамин чизҳо менем бо баъзеаш мумкин зӯраш намерасад техника метиҳем чӣ ки мисол ҳамин 1 гектар дора ё 2 гектар замин дорад ва бечора ба трактор харидан шарт нест вай ба мо ёрдам кардан мо дар кор ман гумон мекунам ки баъзе аз сабабе ки деҳқон ё пулаш намерасад ё возможност надорад шароит надорад аз сабабе ки ҳамон пулаш намерасад ҳамон замина сер намекунад ҳамон замина
дилпур ҳамон замина талаботи замина қонеъ намекунад. барои ҳамон вақт заминам вақте ки шумо замина ҳела кардед, заминам шумо ба ҳосили хуб додан наметавонад. ин гапашам аст. баъзе одамое ки мисол дидем ки деҳқон зӯраш намерасад, мо ба ёрдам мекунем, мо ба дастгирӣ мекунем. на сони ҳосилоташ ки шуд, ҳосилоти вай ба мо гарантировани харидор худамо ҳастем. худамо гарантирований харидор барин гирифта вай бурда мисол содирот ба буровардан мегирем. пештартар чӣ хел буд? пахтая деҳқон медод, пулаша мегирифт, ё табак ҳам ту медод, пулаша мегирифт. ягон ҷо бурданаша фикр намекард ку хел азобаша намекашид ку. ҳозир бошад картошка мешинонад, пул карданаш проблема, пиёза мешинонад, пул карданаш проблема, тарбуза мешинонад, тарбуз харбуз, пул карданаш проблема, анор дорад камтар боғба, пул карданаш проблема. ман хулоса ба модам ки ҳамин соҳа ба фикри ман мерасад, ме ақлам мерасад, ҳамин соҳа мо хизмат мекунем. гумон мекунам ки як 5 сола ба то 2030 аввалу охири худо иншоаллоҳ соҳаи кишоварзӣ ба то 2030 мо сахт менат мекунем, команди бақувват сохта истодем дар ҳамин соҳа. не ки шумоам қабати мо ба буданатон дар кор, деҳқоно ҳамватанони азизу гиромӣ, шумоам қабати мо ба истоданатон дар кор. чӣ ба нигоҳ кунед, да шумо як қатраед, манам як қатраам, ҳар як тимо ҷудо-ҷудоги ба як қатра ҳастем. не ки вақте ки ин қатра дар дарё меафтад, дигар ту қатра нестӣ, дигар шумо қатра нестед, шумо дарё ҳастед. вақте ки дарё дар баҳр меафтад, шумо дигар баҳр нестед, шумо дигар дарё нестед. диққат кунед ин гапа. вақте ки шумо дарё дар баҳр меафтад, шумо дигар дарё нестед, шумо баҳр ҳастед, шумо тавонои баҳрра пайдо мекунед. не ки вақте ки баҳр дар уқёнус меафтад, шумо уқёнус ҳастед. шумо як қатраед. нехти вақте ки қатра дар дарё меафтад, шумо дигар қатра нестед, шумо дарё ҳастед. дарё вақте ки дар баҳр меафтад, шумо дигар дарё нестед, шумо баҳр ҳастед. вақте ки баҳр дар уқёнус меафтад, шумо уқёнус ҳастед. нигоҳ кунед, уқёнус будан чӣ аст, қатра будан чӣ аст. барои ҳамон ман орзу дорам ки ҳамамо, ҳар як деҳқоне ки дар ҳамин тоҷикистон меҳнат карда ба ният меҳнат мекунад ки ободӣ кунаму ватана обод кунаму хоҷагии худам ба як беҳбудӣ биёрам, шумо як қатра ҳастед, манам як қатра ҳастам, ҳамамо як қатра ҳастем. не ки вақте ки мо ҷамъ мешем, мо тавонои уқёнуса пайдо карда бозори пешравии бозори кишоварзии тоҷикистона сохта метавонем. ману шумо бояд фаҳмем ки барои пешравии иқтисодиёти ватани мо кадом соҳаҳоя бояд пеш барем. ҳамон соҳаҳое ки даромади мо барқароршаванда бошад, то есть возобновляющий доход. бо ҳамин даромад аввал бояд пайдо шавад, бо ҳавая такрор ба такрор даромада сохтан тавонем. ин як чизи асосии пешравии халқи мо мешавад. ин як қисмаш. вақте ки мо истеҳсолоти вая массава ба роҳ мондем, истеҳсолоти кишоварзия массава ба роҳ мондем, мо хеле бурд мекунем. ман чӣ ба ҳозир сифрош дар дастам ҳаст, ман ҳозир инҷи ба гуфта намегузарам, бо ман дар ин бора дарс мегӯям, дар ин бора бо ман шумо нишон медиҳам, ман дар ин бора бо презентатсия қатӣ карда, хушрӯ карда, сифрашу доказательствош қатӣ мегӯям ки чӣ хел яксола бюджети ҳамин тоҷикистона то таги 16 миллиарда буровардан метавонед. ҳамаги камакак дастгирӣ кардани хоҷагии кишоварзӣ ба худи халқ салакак ҳаракат кунадага. ман омӯхта истодам бисёр чизҳои технологияи нава. як ҳафта дар Турсия будам, як ҳафта дар Турсия омӯхта буромадам. мана мисол а 1 гектар теплица, а 1 гектар гармхона 600 тонн бор мегиранд ваён. ман соли гузашта а 1 гектар 110 тонн бор гирифтам. акун деҳқони оддие ки замин ба ҳамон замини ҳамон деҳқонам замини истифода бурдан аст. фикри шумо қати ҳамин деҳқон аз 1 гектар чанд қадар ҳосил гирифта истодааст? ҳамин гирад 10 тонн, 20 тонн, 30 тонн ҳосил мегирад. ин зур гирад 10 тонн гирифта истодааст. бовар кунед, ҳамин мардуми мо зур гирад 10 тонн ё 3 тонн ҳосил гирифта истодааст. чӣ ба кам? чӣ ба ки технология истифода набурда истодем. ман ҳозир омӯхта истодам чӣ хел ҳамин нархи ҳамин худи ҳамин гармхонаҳоя кам кардан. ман ҳисобаша ёфтам.
ҳамватанои азиз, ҳисобашо ёфтам, анча ҳисобашо ёфтам. Чӣ хел ҳамин нархҳои гармхона арзунтатар ба сохтан, ки халқи бисёре кардан то мисол ҳамин 5 соати қасми, 10 соати қасми, 20 соати қасми пеши дари хонатон бас ҳавая кардан то. ин чизҳо ба шумо қатима ҳамкорӣ кунед. ман худо хад бо якта дарси озод ташкил мекунам, ройгон озод ташкил мекунам. тамоми областҳо ба ҳар як област рафта худам дарс метиҳам, нишон метиҳам чӣ хел ҳамин теплица шумо карданатон дар кор аст, чӣ хел истифода бурданатон дар кор аст, ки шумо ба арзонтар фуроду ҳавай аз нархи худаш арзонтар фуроду ҳосили нағз гирифтан тоед. ман уже ёд гирифтам чӣ хел аз як гектари ҳавай то 300-400 тонн иншоалло ҳосил гирифтана. мумкин 600 тонн ба манам буровардан том қади ҳамон ранги ҳамин турко ки кардаги асту израил ба 800 тонн мегиранд. мо ин чиза ёд гирифта карданам мо дар кор. мо ина мекунем қабат ба қабат истода дар паҳлӯи якдигар истода мо ин кора мекунем иншоалло. дуюм чизе ки мисол боғҳои интенсивия дидам ман. боғҳои интенсивӣ мо ҳамин чи ҳаст мо бояд ин чиза тараққӣ тиҳем. боғҳои интенсивия тараққӣ додан дар кор. а як гектар то 100 тонн себ мегиранд, а як гектар 30 тонн зардолу мегиранд, а як гектар ин хеле хуб нигоҳ кунед то 40 тонн 60 тонн гелос мегиранд. худо мо фақат ангура ҳамин хел гирифта истодем. а як гектар то 40 тонн 45 тонна свободна ангура гирифта истодем. хай баъзеҳо мана гуфтанд ки 60 тонна мегирем, неки намедонам то кадом дараҷа ин рост аст ё не, неки 40 тонн 45 тонн медонам ки гирифта истодианд дар ҳамин ҳисор. неки гуфтанд ки баъзеҳо 60 тонна мегирад, неки наш намедонам ман, аммо одаме ки 60 тонн гирифта истодааст ман чашмам қатъӣ надидиам. 40 тонн 45 тонн гуфтагиҳошро ман медонам гирифта истодианд. барака ба ҳамин мардум. ману шумо бояд ки ҳамин кора ҳамин ангур ба ташкил кардем шуд ку ҳамин нигоҳ кунед я якта фикр як одама дигар мекунад. баъзе вақт як одам як ҷамъията дигар мекунад. баъзе вақт як ҳаёт дунёя дигар мекунад. барои ҳамон ману шумо мана ҳамин таҷрибае ки соҳаи ангур ба кардем биёд ҳамин таҷриба соҳаи лимон ба ҳам ташкил мекунем. ҳамон дар ҳамон минтақае ки лимон беҳтарин мешавад. қумсангиро мана ин тарафо ба лимон хеле бисёр ҳамон тарафо ба мана анора ҷиргатолу нораку мана ин чизҳо ба мисол зардолу ашт исфаракони бодом мисол бо як чиз дигаш як ҷои дига ба ҳар як территория ба ҳар як ноҳия ба мана мисол тарафи роғуну ба мана ин вахшу роғуну ино ба мисол ноку мана ин дига чизҳо ҳамин ҷоҳои тамоми тоҷикистон ба ҳар як минтақа ба як чиз беҳтарин шуда истодааст. мо ҳамина худо хоҳад аста научна лаборатория гурзунда технологияи нав оварда якҷоя ҳамина бояд созем. барои ҳамон биёед ассотсиатсияи истеҳсолҳои молҳои тоҷикистон ба тима ҳамроше ману шумо якҷоя шуда худо хоҳад содирота месозем. вақте ки мо содирота сохтем основной мо агар содирота созем деҳқон бинад ки ҳамин деҳқон пул маҳсулоти истеҳсол кардагиша пул кардан метод тез ҳамон кора ба пеш мондан мегирад. халқи мо халқи меҳнаткаш аст. бовар кунед мусофирӣ бояд ки мо додару хоҳаромо ҷамъ кунем. майлаш мусофирӣ ба рафта кор карда истода бошедам ки бизнес кунед, дигар кори сӯ накунед дар мусофирӣ. дар он ҷо бизнес созед, аз даромади бизнесато омада инҷиба қатъиман омада кор кардан гиред. ман худам карда нишон дода истодиам. ман бизнесома сохтам дар дигар давлатҳо чиба ки онҷиба уровень ҳаёт баландтар, баъд наслени бисёртар, даромад бисёртар. бизнесома ман сохтам дар дигар ҷоҳо, а даромади вай бизнесо ман инвестисия карда истодам ҳар соли дар Тоҷикистон. қабати ман ба ман мехоҳам ки 1000 та ҳамин хел бизнесмен пайдо шад. агар қабати ман ба 1000 та ҳамин хел бизнесмен пайдо шад, мо 10 та 20 та 100 касомо соҳаи кишоварзия инвестисия карда ба по хезонем. бо 10 та 20 каси дигаро ҳамин маҳсулоти кишоварзия коркард кардана мо дар кор, ки саноата ба пеш бурдана мо дар кор. 10 та 20 дигаи мо 30 дигаи мо энергетика ба пеш бурдана мо дар кор. бародарои азизам, аз якдигаре таъна кардан, аз якдигаре пасту баланд гуфтан мо пеш намерем. ахотар набуроред. худатон кунеду нишон диҳед. ҳамон ҷамъияте ки орзу доред, худатон ҳамон хел шахсия шавед. ҳамон зиндагие ки орзу доред, ҳамон хел ҳар яктамон бояд ки ҳамон хел кардана мо дар кор. баъд намуна шавед. аввал ҳеҷ ки бовар намекунад, ҳама таъна мекунад, механданд, ба гумон мекунанд ки ҳеҷ мумкин нест, не коротисиён. ҳеҷ гап не. ина фикраша накунед. аз дарони ҳамин чизҳо
худо хоҳад аста якта ба якта мебинед ки иншоалло аз дарони ҳазорта аз дарони миллионта якта аввал бовар мекунад, ба 2 кас бовар мекунад, ба 3 кас бовар мекунад. Ман ҳамин 2 сол боз аст ки дар бораи гармхона бо хои тезви гап зада додам. Он рӯз ҳам ту ҳай карда равамага дар ҳамин територи хатлон як дунё хеле гармхонаҳое ки ҳамин чӣ хеле мефаҳмад аста карда истодааст, зато шуда истодааст, пайдо шуда истодааст. Ман дилам пуррай, хеле дилам пурр аст, хеле миннатдорам ки худо хоҳад як 5 сола 10 сола хеле пешравӣ мешад дар ватани мо. Барои ҳамон шахсое ки мана дар беруно ҳастед, дар дигар давлатҳо ҳастед, беқатимо инвеститсия кунед, камакакам пул дошта бошед, беқатимо инвеститсия кунед. Агар ки шумо наметонед ин кора кардан, шумо ҷои корато онҷо ҳаст аст, ман метавонам ки шумо ба командаи худам қати ҳамин корхонаи ман қати контракт бандед, мо худам гармхона сохта шумо ба метиҳем, агрономи худам роҳбарӣ мекунад, мо ҳава управлениша худаму ба калла мегирем, чунки ки шумо ин ба таҷриба надоред, хато мекунед, пулатон нест мешавад. Агар ки шумо дар дигар давлатҳо кор карда истода бошед, бизнес доред дар дигар давлатҳо, марҳамат кунед, биед биед, ман лично худам роҳбарӣ карда команди худам аста гармхона месозам. Шумо мо худамо ин тиба таҷрибаи калон дорем, месозем, управление ҳамин мо худамо ба калла мегирем, ҳамин ҳосила гирифта дастатон ба доданам метоем, ҳамин кора мо карда метоем. ҳаққи пули коргари мардума метиҳед, ҳаққи кораш ҳеҷ гап не. Шумо дар дигар давлатҳо кор карда инвеститсия кардан гиред, ин тарафаша мо аста набоша кардан гирем, якҷоя шуда кунем. Кадомотон ки ин чӣ ба ҳавас доред, мана марҳамат буре қати мо кор кунед. Кадомотон ки мехоҳед ки 1 гектар 2 гектар я 10 сотиқа 20 сотиқа бо хоҳ интенсивӣ созед, ман тайёрам шумо ба сохта ин чизҳо додам. Ба соҳаи кишоварзӣ яке аз соҳае ҳаст ки иқтисодиёти Тоҷикистон сахт ба по мебардорад. Мо вақте ки соҳаи кишоварзӣ ба по мондем, худи халқа мо таъмин карданак сар кардем. Ҳозир ман шумо таблица мепартов мебинед, мо фақат кадом моҳҳо ба даромади ҳамин ҳосил гирифта истодем, кадом моҳҳо ба ҳосил нагирифта истодем. Ҳозир ман таблица пуш кунед инҷа ки мардум бинед. Дар дигар моҳҳо ман ҳамин байн ба фақат тобистон моҳи июн то август ҳамин чизҳо мо ба бор хеле бисёр мебурад маҳсулоти деҳқонӣ, ҳамин копейка ба мефурод, арзон шуда мебуравад, копейка ба на деҳқони бечора пули ҳамон вложит кардагиша гирифта натоиста истодааст, даромад накарда истодааст, чунки ки содирот нест охир. Ана дигар моҳҳо бошад, аз ҳамин моҳҳои сентябр ки сар мешад то моҳи мая, мо бисёртар ҳамин чиза мо аз дигар давлатҳо оварда харида истодем. Картошкам оварданам мо ба баъзан мо бидидам шумо аз дур ҳастед, помидора мебиёрем аз дигар давлатҳо оварда хӯрда истодем. Нахоҳ ки ҳамин чиза мо аз дигарҳо гирем. ақаллан аввал боз худи халқи худамон тақс таъмин кунем кругли сол, баъд зиёдатиша содирот кунем, кори мо хеле пеш мерад. Ба ҳамватанони азизу гиромӣ, ман гумон мекунам ки аз ин гуфтагӯи ман шумо ягон баҳра гирифтед. Аз дарони шумо мардуми соҳаи кишоварзӣ ба кор карда истодааст, қати мо биёед ҳамкорӣ кунед. Мана ин поинба мемонад, мана ин баннери ассотсиатсияи истеҳсолҳои корҳои Тоҷикистон, кишоварзии Тоҷикистон, мана ин контактош, мана ин странички Инстаграм дар омада дидаистед, қати мо ҳамкорӣ кунед. Мо ин чиза аста месозем. Ман шумо намегӯям ки дар як рӯз ин чизҳо дигар мешавад, не ки дар як 5 сола 10 сола иншоаллоҳ ки мебинед мо як дунёи дигар месозем. Аста ақибати ман ба ин миллат ба бовар мекардаги одамҳо ҳаст, ақибати ман ба шахсҳои тавоно ҳаст, шумо ҳастед. Ман дилам пурр аст, пушти ман ба 9 миллион одам, 9 миллион тоҷик аст, аста кардан мегирем. Барои ҳама ману шумо фикрӣ накарданамо дар кор, а фикри ғурбати якдигар дур шудан дар кор. хеле миннатдорам ки барномаи чашмаи умедро гӯш карда истодем. ҳамин барномаи чашмаи умед, мана ин барнома ҳамкорӣ бо ассотсиатсияи Давлатов гуфта тамоми ҳамин деҳқонҳо паҳн кунед, тамоми деҳқон ба роя кунед, чунки ки ақаллан биёд камакак омӯзад, барои худаш меомӯзад ку, барои ман не ку охир, биёд камтаракам омӯзад. мо аста офисамо дар Душанбе мешавад, ҷош мо нишон медиҳем чизо, мана логистик центр проекташ тамом шуд, сохтмонаш ки ба худо басар мешавад. Мо мактаба тамом кунам, мо мактаби Оксфорд дар Хуҷанд тамом мекунам, ба сари сохтмони ҳамин вай мешавам ман логистик центри Душанбе, худи даромади Душанбе ба мо ба ҳамонҷо худо ба шукр ба дастгирии президенти мо ба замин ҷудо карда додан, ма ина карда истодем. Худо хат карда истодем, иншоалло ин чизҳо ша халқи мо ба ёрдамаш мерасад. Марҳамат ба ҳамкорӣ, ба чӣ гӯям, марҳамат ба пешравӣ, марҳамат ба дастгирии якдигар. барномаи чашмаи умед бо Саидмурод Давлатов ҳар рӯзи шанбе дар шабакаҳои Дифилм.